сиёвуш шумо чӣ ба болои вай бромадиен меғалтен бо нашинидам мошин фроен заминда баъд бозӣ кунед ой как будто шумо натарсидена равай сиёвуш мошина сартят қапша остафро сиёвуш нағалтен бо берун хунук ях ассалому алайкум дӯстони азиз хуш омадем ба канали мо чихел намедонам ин либосои кӣ боша айдинаҳае ки шамоли сахт ғалтидиян дар инҷа шохи дарахта ҳеч ка намегира шумо бинен берун чихел либосои кадом ғалтида сиёвуш кӯдако берунда камтар ҳавои тоза шамол неста яқа гуфта барои ҳамин берун роишон кардам не ки хеле хунукае заҳри хунук ях хай камтар берунда бозӣ кунам машғул шаванд баъд медрон инҷода салмона ман хай печондием ҳавои тозада ҳеҷ не ки хобуш бара механдад бо хуликан ва инҷода бошад чихеле ки мебинем чун ҳар вақта хоб шӯрбо баъд мехом картошка тоза кунам мехом камтар картошкаи қоқак жарид кунам ва гӯшти мурғ жарид кунам амхел жарид ҳамачи кунам мехом якта хамири пирог тайёр кунем бо ҳама мебинем ки безор карди кати ҳамин пирог кард вай пирша ҳақ асти рост вай дӯстони азиз вай дафъа пирог тайёр кардам гуфтам ки очамшонда роӣ мекунем не ки аёдмо мебурод успед намекунем им саҳри амакимшонда нехӯсарамда ё очамшонда пирашкоё ки будан ҳамаша гарм кардам роӣ кардам барое ки имрӯз рӯзи выхаднойи аст рӯзи корӣ ҳам очам дадам ҳам амакимшон барои ҳамин роӣ кардам гуфтам ки вай охиран пирог тамом шудак барои ҳамин имрӯз очам дадам меомадям мехом хезм пирог пазм чой кати мехӯрем ҳама каса дига чӣ охи осонак ҳамин пирога тез мепазиша тунг мекунӣ мемониша мепаза пичини мехостам ки пичини вай пазам қандак пазам не ки вай кораш як гала ҳаст дӯстони азиз то тунг мекунӣ мепечонӣ бо мепазӣ бо варёнка мекуниша хела вақт мерад барои ки соат аллакай 11 шудаги ҳаста барои ҳамин гуфтам тез пирог мепазам мемонам чой кати мехӯрем дӯстони азиз чихеле ки мебинед ман инҷода ширинӣ тайёр кардастам рости гап мехостам пирог тайёр кардан бод гуфтам ки бехубтараш ки рогалики тайёр кунем ширинӣ ваям осона тайёр карданаш ман инҷода 250 грамм сливочное масло сметана камтар сметана гирифтам инҷа 1 дона тухм 300 грамм шакар андохтам ки то ки шакараш об шавад хушрӯ наст ва дар инҷо ваяша хамираша ранги хамири песочный барехташ ҳаму вай чӣ мегӯянд рогалик хамираш песочный аста фақат ки ман сметана меандозамша мехом камтар дигаргун кунамша хамираша ранги хамири ширинӣ қандак мехоҳам кардан мебинем кани чихел мешавад халоз ман тайёр кунам ҳамаша дӯстони азиз чихеле ки мебинем ман хонаи тез пилисос кардам салмона города бастам нилуфар купача паштеста ва инҷа рафта ман ин зуволаҳое гирифтам аллакай зуволаҳои вая чӣ мегӯянд рогалика ози шӯрбода картошка партошкаша меандозам ва картошкая сар мекунем жарид карданда кати вай мурғ
хамираш аҷоибот шудагӣ аст. дӯстони азиз беҳад назм мулоим ҳам хеле хушрӯ омадагие ки хамираш бовар кунед. ҳам хел сметана чанд гуфтам 250 грамм шедрай лита, як қутича сметана, шакар, як дона тухм, 300 грамм шакар андохтам, барое ки ҳечи ширинӣ надорад, хостам ки хамираш ширин шавад. нағз ширин шудагӣ аст. як дона тухм разрихлитель ор тамом. хамирашро тайёр карда монда ва ҳаракат кунем ки хамирашро дар яхдон монем ки хушрӯ хунук шавад, нағз шавад, ки вақте тинук кардан дар вай начаспад. дар замин мечаспад, дар тирак часпидак. Айман барое ки ман тез вай кардам, тинукшон кардам барои ҳамин хотир. дӯстони азиз бинен я одама чақар хобаш омадагӣ аст ё не ки тан надодиста. хай Сиёвуш рафтем хоравем. хай биё. хай биё. биё равем хоравем. биё. рафтем хоравем. чӣ кор мекунӣ ба? ай худои ман. мана ози Салмон гапошуда дар навбати шумо. чӣ кар доред шумо иқа Салмон? ман мемурдам ҳамин гапои ҳамин хулиганда. чӣ кашид? мамаша кашидаи манаи Нилуфар. Чашмаша пинчер када. Страшный? Не, красивый. Спасибо, ҷонона, молодец. Алака альбома пур кардина? Не, ҳолиам ҳаст. Хай. На. Я галахаст. Я худамай хоб хестагӣ. ҷо Салмон хестай гапош бисёр дидем дӯстони азиз. Вай, дадашу менавистам. Дада хушу нест. Болсаша хушу мекунам. Майли. Нилуфар ҳамин рӯз хоб нарафта, фақат аввали кору бор. Вай Маша, ҷури Маша. мемурда бобу гапоида. жалба кадеста бошад, ҷанг кадеста бошад. Маша, неинтересно, что я мир животных тамоша дорам, ино. ҷои павзолои шавхарам шуштам, инои ҳамаро ҷо кардан дар корай. инҷои Чихеле ки мебинед ҳама ҷои порядок кардам ман. каптар шӯрбо гирифтам модам шавхарамда ва рости гап мехостам блинчик тайёр кардам. баъд гуфтам ки пага якшанбе ҳаст, ба ҳазур ҳастем, рӯзи выхаднойи ягон субҳонада ягон тухм мепазем мехӯрем. баъд паго блинчик мепазам барои он ки рӯзи душанбе мешад саҳар хела вазбина хестанд кӯдакода бисёртар. барои ҳамин блинчики тайёр мехезанд, масалан тайёранг мехӯранд. анам хел дӯстони азиз, инҷо шавҳарам мевагӣ овардиян, хурмо. рости гап ҳам хел хурмои ки хел сахт ҳаста, дарунаш шоколад я беҳад нағз мебинам. хел боз ҳастанд хурмоҳое ки масалан мулоим ҳастанд, ку дарунаш хом ҳам хел хома ёд не ки ширина ёд не ки мулоима. ухелиёя не, лекин анами хели сахташ дарунаш шоколад я беҳад нағз мебинам. 4 сомон килош 2 кило гирифта овардиян шавҳарам. анами хел дӯстони азиз, ҳамин кати влога ба охир расонем. ман инҷода бо капуста тайёр кардагӣ ҳастам. паго ҳатман нишон метиҳам дӯстони азиз. хайр, дар паноҳи худо бошед, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед.